Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barodar So'zin Tenjin. Barodar mu дар шаҳри Москваем. Ҳама вақт мо тиёрем иншоаллоҳ. Ҳамиш муя сухан кунем, мо намедонем чӣ кор кунем. Ман нами бугум бирам ҳозир нами ҳозир Тоҷикистон мерам, рости гап намедонам бирам чӣ кор кунам. Ман намефурам ки просто так бирам дар Тоҷикистон, бирам просто бигирам мара зиндон кунам. Ман мефурам як коре кунам, баъд ҷо бирам ки мақсад ма кори кадаги ма бугум кадам, чтобы дальше жилет накунам. Дар шаҳри Москва 11 сол шуд кор мекунам ва фаъолият мекунам ва дар муддати 11 сол 2 моҳ дар Тоҷикистон будагӣ, 10 солу 10 моҳи дигаш дар ми шаҳр. Мақсад мо амҷа аввал дар қиртақ мо расидагӣ, не ки Тоҷикистон ҷои қиртақ биромадагӣ рафтагӣ. иншоллоҳ ака мо ҳами зиндони ҳами Россия чи зиндони Тоҷикистон барои мо ҳар дишяга. иншоллоҳ худованд розӣ қайрасидиҳанда худованд аст. ма ростига уже 11 сол меша ки аз дидори ҳама хеши табору падар модар маҳрумам. акаҷон иншоллоҳ ба мақсад мо мерасем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум бародаро. Инам морам тарафдори ам бародари таксистем, инам ҷа шиштем. Ягом чи нестай хирем. Инами овай алафай инами хочай чия амира овардем инами ҷа гашнаги да мирдагем. Дами рисо кор мекунем аз сар то бегара 1000 сомон метиям. Нестай ягом удаме ки хеза гавзана ки ами ки куҷо равем чӣ кор кунем? Ина хитон гавзанем. инами қара 10 одам мехира, инами қахоча 10 одам мехира. ина ассалому алайкум ба кулли мардуми тоҷик ва ба кулли ғарибони дур аз ватан. Ассалому алайкум. Ба хотири бародар такси, ба хотири бародар Одинаев бихезе бародаро гап зани. Видео обращение кини ай дури ам боше гап зани. Ячи не ячи гап зани бародаро. Хун нараве. 2 сол дига хаб кунем агар мо тамом дига ягон кор кардан наметонем. Бихезе гап зани. На тарсе. То каям метарсе. гуфтиу бародар Аллоҳ якта ҷон додааст. хидиш мегира. ғарзай хидиш ягон зоти инсон гирифта наметонад. На тарсен. дар дилтон боша ҳамид. дар дилтон боша меҳри Аллоҳ дар дилтон боша бародаро.